салом алайкум дӯстони азиз, имрӯз дар атрофи як мавзӯе суҳбат мекунем ки бисёртар ҳамин чизда ҷавоно масалан гирифтор ҳастанд. Якчанд нафарро ҳамин рӯз ҳиҷома кардем ва як чиза мушоҳида кардем. Дар баданшон бисёр донача меган, мисоли дар ҷавоно ва дар наврасо бисёртар мебурӯяд ва ай сабабе ки баъзе нафарҳош омадан дар танашон айҳади бад бисёр буд ва нафарое ки мисол ҳамин чизда гирифтор ҳастанд метавонем ки тамошо кунем, мо мефаҳмонем ки чӣ кор кардан. Дӯстони азиз, ва боз ҳаст нафарое ки ҳиҷомашон мекунем, хуншон ғафсай, бародари азиз, бисёри бад ғафсай ва ай сабаби ғафсии хун ҳангоми ҳиҷома кардан ҳамон хуншон кам мебурӯяд ва савол метавонад ки чӣ ба хуни ман кам буромад ё ин ки бисёр хуншон ғафс ва сиёҳ шудагиай. ва дӯстони азиз, ҳама медонад ки ғафс будани хун, сиёҳ будани хун дар организми инсон хатарнокай ва зарар дорад, чунки хуна аз ҷигар ва аз қалб мегзарад, дил ва ҷигарро филтр мекунад. Чӣ тавсия метавонем барои шумо, бародари азиз? Инамҷада ози 4 та доро ҳаста ки тавсиятон метавонем, дӯстони азиз, иншоаллоҳ ки барои шумо фоидаи калон ва фоидаи зиёд дорад. Якумаш, дӯстони азиз, қист алҳинд. И таблеткаи, дӯстони азиз, дорое ҳаста ки барои тоза кардани хуна тоза мекунад, бародари азиз, ва ҳангоме ки ира масалан истеъмол мекунем, хуни шуморо тоза мекунад, гардиши хуни шуморо зиёд мекунад ва аз мисол бактерия ва баъзе аз чизҳои нолозим хуни шуморо тоза мекунад. Бигем роли лейкосита бозӣ мекунад. Чӣ хеле ки лейкосит дар ҳуҷайра, лейкосит дар хуни инсон ҳастай, мисол тоза мекунад хуна аз ҳар навъи микроб. Вақте агар лейкосит кам бошад дар мисол хуни шумо, роли амро бозӣ мекунад. Ира ҳар саҳар дӯстони ҳар рӯзе дуборӣ мехӯрем, дудонаӣ мехӯрем баъд аз хӯрок. Ҳар рӯз дуборӣ. Ва боз ҳаст, бародарони азизи гиромӣ, гинго билоба. И таблеткаи, дӯстони азиз, ира ҳам ҳар рӯзе дудонаӣ мехӯрем ва дуборӣ мехӯрем баъд аз хӯрок. Функсияи и чия, бародаро? Функсияи и ҳамия ки асаба ором мекунад, ҳаракати хуна дар қалб, масалан дар рагҳои хунгарди одам тезтарак мекунад ва тапиши қалба, яъне ки коркунии қалба зиёд мекунад. ҳесабиен ира масалан зиёд мекунад, дӯстони азизи гиромӣ. Ва ине дори дига ҳаста барои ҷигар ва и чӣ рола иҷро мекунад, дӯстони гиромӣ? Ҳами ҳар касали дар дунё зиёда ай 90% бемориҳое ки мешаванд дар пӯсти одам мебурӯяд, чӣ аз қабили донача, чӣ чизое ки аз пӯст мушоҳида мешавад, аз сабаби бемор будани ҷигар мешавад, бародари азиз. Вақте ки ҷигари одам касал бошад, хуни инсона тоза карда наметавонад аз баъзе чизои нолозим. ҳаме ҷигар малонанди мачалкай, бародаро, хеле мачалка тар боша, меҷи қиш бо сарш мети, масалан ова мегира бо сар метия, ҳами ҷигар ба ҳамин монанде, дӯстони азиз. Вақте ҷигар касал шид, дар пӯсти одам ҳар хел касалҳо мебурад ва хунаш ғафс мешавад. Анаи дорура метавонем истифода барем. Ира як қошиқчаи, дӯстони азиз, 2 бор мехӯрӣ дар як рӯз пеш аз хӯрок. 2 бор мехӯрӣ, як қошиқчагӣ. Ва гемоглобин, дӯстони азизи гиромӣ, гуфтем ки гемоглобин ва лейкосит ё бигем ҳуҷайраҳо ва чизое ҳастанд ки дар хуни инсон роли муҳима бозӣ мекунад. Ин гемоглобинам хуна тинник мекунад ва ҳаракати хуна дар рагҳо тезтар мекунад, бародари азиз. Ва ина мисол тавсиятон метаем, ин чиз ғафси хуна дар кадом ҳолат мефаҳмем? Дар ҳолати ҳиҷома мефаҳмем. Вақте ки ғафсай, вақте ки сиёҳай, вақте ки намебурӯяд, айнами сабаб баъдан дар пӯсти шумо ҳар хел чизо мебурӯяд. Дӯстони азиз, марҳамат метавонем заказ кунем. қист алҳинд, дӯстони азиз, 500 рублай, 500 рубл. Ва инаи кинго билба иш 600 рублай, бародари азизи гиромӣ. Ва анаи гемоглобин, қатинаи доруи ҷигар, ҳардаш 1000 рублай, дӯстони азиз. Ба тамоми дар гиҷои Москва ки зиндагӣ кунем, ба тамоми метроҳои Москва мо курьер дорем, доставка мекунем, мебарем. Агар шумо берунаи Москва зиндагӣ мекунем, мо ба тариқи почта шуморо равон мекунем, дӯстони гиромӣ. Ва агар боз бихонем, марҳамат аз пеш омада бибинен ва бо аз бисёр дороҳои дигари мо мисол огоҳ шавем, марҳамат. метро Шолковский, микрорайон Первомая, дом 29, бародари азиз, марҳамат биёен ва аз дороҳои мо гирифта истифода барен. Барои ҳамаи шумо саломатӣ ва тансиятиро таманно мекунем. Саломат бошед.